идораи мусулмонҳои Узбекистон бо судури як фатвои талаботи иштирок дар маросимҳои ҳаҷи фарзиро барои сокинони ин кишвар шадидтар кард. дар фатвои ин идора аз 1 декабр омадааст шахсоне ба зиёрати Хонаи Худо фиристода мешаванд ки ба иловаи нафақаи хонаводаи худ барои адои ҳаҷ маблағи кофӣ дошта бошанд. дар баробари ин тибқи фатво зоирон бояд дар маҳаллаҳои худ маъруф ва барои дигарон намуна бошанд. ба гуфтаи Идораи Мусулмонҳои Узбекистон, солҳои гузашта дар байни зоирони кишвар шахсоне буданд ки вазъи саломатӣ ва моддии хуб надоштанд. ибтидои соли равон квотаи ҳаҷ барои сокинони Узбекистон ки 32 миллион аҳолӣ дорад афзоиш ёфт, вале мақомот зиёрати дуввумбораи Хонаи Худоро барои сокинони худ манъ карданд. тибқи қоидаи нав минбаъд ҳар сокини Узбекистон ҳақ дорад дар тӯли ҳаёташ як бур ҳаҷи фарзӣ ва як бур ҳаҷи умра анҷом диҳад. соли равон 7,500 узбекистонӣ ба зиёрати Хонаи Худо рафта буд. гуфта мешавад ки бештари шаҳрвандони Узбекистон барои иштирок дар маросими ҳаҷ маҷбуранд солҳо навбатпоӣ кунанд. бархе аз онҳо шикоят доранд ки ҳангоми таҳияи феҳристи зоирон ба фасодкорӣ роҳ дода мешавад.